Маънои ла илаҳа иллаллоҳ: нест маъбуди барҳақ ба ҷуз Аллоҳ, яъне нест маъбуди барҳақ ба ҷуз Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло. Ягон кас лоиқи ибодат нест, яъне шоистаи ибодат нест дар ибодат ба ҷуз ягона Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло. Яъне ла илаҳа иллаллоҳ ду фарз дорад. Якумаш инкор, он чизе ки ба ҷуз Аллоҳ ибодат карда мешавад, инкор кардан. Дуюмаш тасдиқ, ки ягона Аллоҳ лоиқи ибодат аст.